Пояса чӣ кунем? Уряда ҳамаш кардем, ахирунча тиёр мешавад. Ина инҷа. Камтар поинтар бошед. Инҷа? Онҷо. Ина тамом медорем. Ман намедонам шумо чӣ кор мекунед. Мо нав-нав мебинем, ку боби? Нав-нав? О, о. Вай, Москва рӯй менам ки мо шумо бигиред. Чӣ чӣ кунед? Нав-нав. Чанд кас жалоб кардам касаки? Дрози бадам. Ина бобиҷон. Иша дар корзина мемонед. Фақати поясо ҳамчун побанд. Ҳолям короткий канда кора ки дар чи ҷо бигирада. Ҳолям камтар каро ҳолям бигир. Ҳолям бояд 5 сантиметр дига шава бигир. Ина тамом бобиҷон. Ҳозир мебарем. Дар байни се-чор дараҷа як корбанӣ бошад, як нишон кунта кора. На рисина намедонед, арара намедонед чӣ мешавад. Ина бобиҷон. Оно духтароро гуфтум, кӯкӯҳои дуроза буридаи саҳар нимшаб. Только грудин. Грудин маленький, наверное. На чӣ? Чанд қаши? Се, ду, як. Чанд қаши? Амоли чӣ? Ҳо, ҳо, ҳо. Куча. Бобиҷон, ина нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Як хел шаранг калушам ки намешавад, галош. Кам кунӣ калушам. Кардӣ хеле ам. Барои ки чанд кас жалоб кард ки дрози бадан чанд та фурӯхтем ам короткиё. Тамом ина бобиҷон. Дигараша куб барам бинам. Дершо ҳозир мебарем. Ай ченаш кунем, а? Ина дроз дроз медашу савдо суста. О, ченаш ки калташам бибирем мешавад. Бибиршам. Мекмодем кора. Ши аҷоиб ши. Беҳтарин ши. Тамом шуд. шуд. Хеле кунӣ, короче. Ҳо. Ман.